фарёду нолаву зораи як модар сабаб шуд ки ҳамин видеоро мо кунем. инами бародаре ки дар бистари беморӣ мебинед, ози ман дар инҷа суратша мемонам. ҳамин бародар мона давлени задаи дар беморхонаи Коминтерна, город округ Митишида, дар Московская област. як ҳамсараш дар пеши ҳамин бародар қарор дорад. хулоса як чанд пули захиравие ки доштанд сарф кардан. ин бародар мона давлени задагӣ, рагои сар кафидагӣ ва ҳамун хун дар мағзи сар даромадагӣ аз мо хоҳишу илтимос карданд ки ба мо кӯмак расонен. ҳозир ман дар ҳаминҷа картаи ҳамин хоҳара, яъне оилаи ҳамин бародара мемонам. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, бародарои азиз, ки кӯмак расонен то ин ки ҷарроҳии ҳамин бародара гузаронанд ва дар бари ҳамин модари тоҷики худмон рост бошем. ин инҷа рақамҳои картае ки мондагиам, картаи Тинкофф ба номи Марҳабо Абдумадидова. карта ба номи Марҳабо Абдумадидовай. номерои карта 2200-70-52-51-72-47. картаи Тинкофф бародарои азиз. хоб илтимос мекунам бародарҷоно, илтимос бетараф набошед, ҳамин видеоро паҳн кунен, ҳамин бародара кӯмак расонен ва дар бари ҳамин модари тоҷик бошен то ин ки шавҳарша ҷарроҳиша гузаронад.